салом бинандагони гиромӣ, ин видеоро ки тамошо кардем оли ин саршавиш буд. хуб фаҳмидем ки дар чӣ бора мехоҳам суҳбат бикунам. ҳамин қадами қурбон, ҳамин нафаре ки бар зидди фарҳанги тоҷикай, бар зидди як фарҳанге ки ҳазор солҳо ба дасти бобиёи мо ҳамин хел омад, мо имрӯз наметонем ки ҳамин чиза нигаҳ кунем. қадами қурбон мевроя ба ҳамин девнагиёш мардума бесавод мекуна. оли шумо мегӯен ки ҳамин ба фарҳанг чӣ кор дора? охи ин артисӣ мекуна рафтан мегира, ба фарҳанг чӣ кор дора? мардуми азизи Тоҷикистон, ин хеле кори зиёд дора ба фарҳанг, ин хеле кори зиёд дора ба фарҳанг. бовар кунед. оли ин кӯдака тамошо кунед. тамошо кардем кӯдакака, дидем чӣ кор мекуна. агар ба қонуни Тоҷикистон бигирӣ, ба қонуни Тоҷикистон кӯдаке ки то 18 сола шудагӣ нестак ва чӣ кор кард? дидем хитон. оли шумо мегӯен ки эй хел фикри бад накарда ҳаққаш, оли хел нака, ҳеҷ гап надора, ӯ занаки калунай. агар шумо мехоҳем ки ба қонуни Тоҷикистон бигӯен, ба қонуни Тоҷикистон қадами қурбон бояд зиндон шавад. агар ки ба фарҳанги тоҷикӣ бигӯен, қадами қурбон аслан бояд аз Тоҷикистон як умра хориҷ карда шавад. падарои азиз, ҳозир тамошо дорен, гап зада истодам ман қади шумо. агар фарзандотуна мехоҳед ба савод кунен, мехоҳед ки фарзандоту дар оянда ҷамшуд равшан нашаванд, хоҳиш мекунам аз шумо, нагзорен фарзандотуна ки ба мисли қадами қурбону дигароша гӯш кунанд. да ҳамин тӯё ҳамин падаре ки ҳамин фарзанда калон карда истодааст, ҳамин падаре ки бечора азоб кашида истодааст, шояд ки дар Русия азоб кашида иста боша, фарзандша бидеда чӣ кор дора. оли баъзеҳот механден, шояд ҳамин видеоро тамошо мекунен ки кори ту чӣ ба ҳамин механден. аммо рӯзе хоҳад омад ки шумо мефаҳмед ки чӣ хатои бузург кардем ба ин хандаҳотун. фарҳанг бисёр бисёр муҳим аст дар як ҷомеа. ман имрӯз муроҷиат ба мардуми кӯлобзамин дорам. мардуми азизи кӯлоб, мардуми азизи хатлон, шумо мардуми бофарҳанген, шумо мардуми меҳмондӯстдорен, шумо мардуми хубен. ҳамин қадами қурбонро дар тӯётон даъват накунен ки ин миллат бесавод мешавад. имрӯз мо ниёз ба мардуме дорем ки савод дошта бошанд. агар охир қадами қурбонро ҳар рӯз гӯш кунанд, аз куҷо савод ёд мегиранд, аз куҷо дарс мехонанд? фаромӯш накунам бугум ки ман дарси забони олмонӣ метавам. хоҳиш мекунам аз шумо ки агар ки ҳамин дарсҳоро нахонен, дафтару ручка нагирен, нанависен, ҳадди ақал ҳамонҳоро гӯш кунен. илм ҳамеша шуморо дар зиндагитон пирӯз мекунад. ина нигаҳаш кун, ина байдои ҳиндиша нигаҳ кун. охи мо камоли хурҷандӣ надоштем, охи мо лоиқ шералӣ надоштем.
همون شعرهای همون یک بار بگی بخون، یک بار قدمک قدمی قربانی احمق یک بار بگی، همین اشعار شعرهای استاد لایق شیرازی را بخون، از بالای همونا سرود بخون، نگاه که چقدر خوب می شود. هم مردم کمک میکنی که بفهمن، هم خدمت میکنی. اما افسوس، صد افسوس، من اصلا حیران هستم که چرا در کلاب زمین به مثل قدماش ره میتن. در امان خدا باشین دوستان، فراموش نکنین آبونه بشوین و صحبت های من که زیاد صحبت های تعلیمی هستند و میخوام که همیشه شما را ملت عزیز به علم و به فرهنگ دعوت بکنم. نیتی من در یوتیوب در آمدن پول کار کردن نیستک. من شکر خدا زندگیم خوب است، من نیاز به پول ندارم. من امروز میخوام که شما را ملت عزیزم دعوت به علم بکنم و دعوت بکنم که اگر که فرزندای شما مثل همین در همه تویا بروند رقص بکنن، هم از درس میمونن هم از علم میمونن، همین مغز سرم زنگ میزنه به یک طوره. همین مغزی آدم که بچند همین جقیده شده دیگه فکر نکرد، انسان هلاک میشود. وقتی که انسان از فرهنگ دور میشود، وقتی که انسان فکری هلاک میشود، یک کاری بدی است. خدا حافظ.